ҳайати роҳбарону кормандони кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ якдилона ҷараёни паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро тамошо карданд. таъмини амнияти озуқаворӣ, назорати доимӣ ва бехатарии маҳсулоти истеъмолӣ шарти муҳими солимии мардум ба ҳисоб меравад. мавриди зикр аст ки дар ҷумҳурии тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар эълон гардида, масъалаҳои истифодаи оқилонаи замин, баландбардоштани ҳолати мелиоративӣ ва ҳосилнокии он, содироти меваю сабзавот ва таъмини аҳолии мамлакат бо маҳсулоти босифати истеъмолӣ аз масъалаҳои муҳими он ба ҳисоб меравад. тавре президенти мамлакат дар яке аз баромадҳои худ қайд кардаанд: мо амнияти озуқавории кишварро танҳо дар сурате таъмин карда метавонем ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзии худиро ҳарчи бештар афзоиш дода, аз маводи ғизоии воридотӣ камтар вобаста бошем. дар замони соҳибистиқлолии кишвар зерсохторҳои кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо биноҳои замонавӣ таъмин гардида, ин раванд барои шароити хуби корӣ ва фаъолияти пурсамари кормандони соҳа заминаи мусоид фароҳам меорад.